салому дуруб бинандагони гиромӣ имрӯз июни соли 2024 аст ва ман дар студия бо шумо ҳастам ризвони сайф инак хабарҳои муҳими тоҷикистон ва ҷаҳонро пайгирӣ хоҳем кард бо мо бимонед талаби ҳабси сулаймон давлатов рад шуд алҷазираи қатар тоҷикистонро реклама мекунад кумитаи ҳолатҳои фавқулода ҳушдор медиҳад талаби ҳабси сулаймон давлатов аз сӯи додгоҳи олии литва рад шуд хадамоти муҳоҷирати литва қаблан аз додгоҳи олии ин кишвар хоста буд ки сулаймон давлатов паноҳандаи тоҷик дар ин кишвари аврупоиро ба ҳабс гирад ба иддеои хадамоти муҳоҷирати ин кишвар сулаймон давлатов ба амнияти миллии литва хатар доштааст ӯ моҳи апрели имсол бо гумони хатар ба амнияти миллӣ дар вилнс пойтахт литва дастгир шуд ва то аввали моҳи июн дар боздоштгоҳ буд аммо чоруи июн додгоҳе дар шаҳри вилнюс давлатовро бо далели доштани ҳаққи паноҳандагӣ ва фарзанди хурсол аз боздоштгоҳ озод кард ولی خدمات مهاجرت لیتوا دوباره از دادگاه خواسته بود تا پناهنده تاجیک را به حبس گیرد خود او روز 10 ایول به رادیو ازدی گفته است دادگاه عالی لیتوا پس از شنیدن اظهارات او پیشنهاد بازداشتش از سوی خدمات مهاجرت این کشور را رد کرد سلیمان دولت و سابق عضو گروه 24 و انجمن نیروهای سازنده تاجیکستان بوده یکی از منتقدان حکومت امالی رحمان به شمار می‌رود мақомоти тоҷикистон мехоҳанд мавзеъҳои саёҳатии кишварро аз тариқи шабакаи алҷазираи қатар реклама кунанд бино ба иттилои расмӣ 9 июли соли 2024 нурмурод маҳмадалӣ сафири фавқулода ва мухтори тоҷикистон дар давлати қатар бо аҳмад бин салим алёфӣ директори иҷрояи шабакаи иттилоотии алҷазира дар шаҳри давҳа мулоқот кардааст ба қавли манбаъ дар рафти ин мулоқот جانبا در برای تاریخ، عرف و عادت ملی، انصور های پذیری، قدیمه خلق تاجیک، فضا و نظام سرمایه گذاری، امکانیت های سیاحتی تاجیکستان، معلومات مفصل ایراه نموده و در این زمینه اینکاس موضوع های نادیری تاجیکستان در این شبکه جهانی را بررسی شده اند گفته می شود تاجیکستان در چند سال اخیر برای جلب سیاحانی کشورهای عربی به خصوص کشورهای حاشیه خلیج فارس تلاش‌های های کرده است این چنین به خاطر ترغیب سیاحان کشورهای عربی برای به تاجیکستان آمدن با صورت یک طرفه گرفتن روادید را نیز برای شهروندان کشورهای حاشیه خلیج فارس نخوص ساده طریق الکترونی و سپس برخی از آنها را بیکار کرده است рӯзи да июл кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи тоҷикистон бо нашри иттилое аз боришоти сахту омадани селҳо сокинону меҳмонони кишварро ҳушдор дод кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофеаи граждани назди ҳукумати тоҷикистон бо такя ба иттилои агентии обуҳавошиносии кишвар ба шаҳрвандон ва меҳмонон ҳушдор медиҳад ки имрӯз ва фардо ёд- дувзда июл дар баъзе ноҳияҳои تابع جمهور ولایت سوخ و در غرب ولایت مختار کویسانی بدخشان خطر آمدن سیل وجود دارد همچنین کمیته حالات فوق خبر می دید که روزهای 13 14 ایولی سال 2024 در چند از نواحی ولایت خطلان ناحیه تابه جمهور و شهر دوشنبه بنابر تغییریابی آب و هوا طوفانی گرد و غبار در نظر است کمیته حالات فوق در رابطه با این حالت از اهالی خواهش میکند که به بیماران گرفتاری بیماری دل و رگ диабети қан ва гипертония таваҷҷуҳи хоса зоҳир намоянд и ниҳоди давлатӣ ба сокинон тавсия медиҳад ки дар чунин ҳолатҳо бо латтаи намнок зуд зуд хонаҳои худро тоза кунанд ва дар ҳолати зарурӣ пӯшидани ниқобҳои тиббиро фаромӯш накунанд ҳамзамон аз сокинон хоста шуда ки то ҳадди имкон аз сафарҳо ба минтақаҳои хатар ҷамъоварии ҳезум ва доруворӣ худдорӣ кунанд ва инчунин ҳангоми ҳаракат аз тариқи роҳҳои кӯҳи ағбҳо эҳтиёт кунанд ҳушдори кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар ҳолест ки рӯзи ҳаштуи июл дар ноҳияи айнӣ ва дигар ноҳияои вилояти суғд бар асари боришоти сахт сел омада қисме аз роҳу каналҳо ва заминҳои кораму нуқтаҳои ёрирасонро хароб кард кумитаи ҳолатҳои фавқулодда мегӯяд хушбахтона селҳо дар вилояти суғд талафоти ҷонӣ надошт инҷо расидем ба поёни хабарҳои имрӯза бинандагони азиз метавонед шарҳи муфассалу ахбори бештарро аз сомона ва шабакаи телеграммии аздотавӣ пайгирӣ ва мутолиа кунед обуна шудан дар шабакаи yoютub инстаграм ва тиктоки азотавиро низ фаромӯш накунед хайр то дидор худо нигаҳдор